салому алайкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канал. дар навори имрӯзаи мо квартира ва як мошин мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк монед, дӯстони азиз дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо барои мо хеле муҳим аст. ва касоне ки хонаи фурӯшидро, замини фурӯшидро, мошини фурӯшӣ, рақамҳо дар рӯи экран мешаванд, бо тариқи WhatsApp равон кунед. реклама мекунем, рекламаш 20 сум аст. дӯстони азиз, ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, дукомната квартира дар 11 этаж қарор дорад. 59 метр квадрат нархаш бошад. 190 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамошон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. инак мошини фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, Toyota Corolla, соли бароишаш 2008, мотораш 1.6 коробка механик, сӯзишвориш бошад бензин газ, нархаш бошад 59 000 сомонӣ бо савдо мешавад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. харидори аниқ бошад. рақамошон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби мошин маълумоти зиёдро дастрас намоед. дар рақамҳо WhatsApp ҳастак. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. мошин срочно фурӯхта мешавад. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Фирдавсӣ, дукомната квартира дар 2 этаж қарор дорад. 48 метр квадрат нархаш бошад. 185 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. ремонти хуби беҳтарин дорад. харидори аниқ бошад. рақамошон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Зарафшон, дукомната квартира дар 10 этаж қарор дорад. 59 метр квадрат нархаш бошад. 180 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, иншоалло ба шумо арзон мекунанд. доми 18 этажа мешавад. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ, дукомната квартира дар 2 этаж қарор дорад. 50 метр квадрат нархаш бошад. 160 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамошон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, иншоалло ба шумо арзон мекунанд. ина квартираи фурӯшӣ дар Бохтар Қурғантепа, райони Тетсе, якомната квартира дар 3 этаж қарор дорад. 40 метр квадрат нархаш бошад. 155 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. ремонти беҳтарин дорад. харидори аниқ бошад. рақамошон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, иншоалло ба шумо арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар Бохтар Қурғантепа, райони Шабчароғ, якомната квартира дар 6 этаж қарор дорад. 38 метр квадрат нархаш бошад. 150 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира ремонти нави замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамошон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, иншоалло ба шумо арзон мекунанд. ина квартираи фурӯшӣ дар Бохтар Қурғантепа, 14 микрорайон, якомната квартира дар 2 этаж қарор дорад. 30 метр квадрат нархаш бошад. 120 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира ремонти нави замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамошон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, иншоалло ба шумо арзон мекунанд. ина квартираи фурӯшӣ дар Бохтар Қурғантепа, кӯчаи 1 мая, 3 комната квартира дар 4 этаж қарор дорад. 68 метр квадрат нархаш бошад. 260 000 сомонӣ бо савдо мешавад.
обслуги доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти нави замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад, рақамашон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, иншоалло ба шумо арзон мекунанд.